стакана лезвово метова. Диден лезворо бародаро? Лезвово дар дуруни стакана. Охай бадагане ӯ лезвовои дига дар риштае ки ҷо баромад. Тамоман дигараи ғавсии картое ки дар дуруни пачкай ӯ тамоман дигар. Бози ман шумода бо картинка мемонам адела нишон метам сравнит кунехтум. Бародаро ҳамада салом алейкум. Бо тамошо мекунем бародаро фокусҳои American Talanta. Бо мегум бародаро ки фокусҳое ки тамошо мекунем аллакай оддиян фаҳмоай. Не ки бо ма ҳаракат мекунам ки комментири вад кунам, гап занам дар бораш ки то ки фаҳмиданаш бо ябора осонтар шавад. Атак хиди фокусҳо ҳам ки шуруъ тамошо кунӣ фаҳмоай ки чӣ хел кардагӣ. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов бародаро ва хуш омадем ба канали SM Шарипов. ҳастанд одамое ки Америка рафтанӣ мешаванд ва намедонанд ки чӣ кор кунанд. Медороянд аз интернет информатсия мекованд. Сайто ягон одаме ки мисол Америка рафтагӣ боша аю совет мегиранд. Бародаро номрое ки дар видео шумо мебинед метавонем ба ҳамин бародаро ба алоқа бироед. Чӣ савол дорен меганд ба шумо, чӣ маълумоти дар кора ба шумо метанд ва основной кори ё чие ки чӣ документи маълумоте ки барои гирифтани виза дар кора и бародаро барои шумо тайёр мекунанд метанд. ва бисёри бародаро мепурсанд ки ин дурӯғ неста. Не бародаро, то документҳоро тайёр накунам ба шумо натан ҳаққи хизматшона намегиранд. Ва дӯсто, агар ки дар ҷанговар бозингаро бихоҳӣ бо бурд кунӣ ба ғайр аз мухлисӣ кардан, ба ин кор танҳо ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагӣ ба ту ёрдам мерасонам. Бигза регистратсия ки бо фаромӯш накӣ ай пеш бои Ҳабиб Нурмагомедов метавонӣ ки агар бовар дошта бошӣ дар ин боям бурд кунӣ. ва бародаро ҳозир тамошо мекунем фокуси ки лезвара дар даҳанаш мемона меброра амура ва чӣ хеле ки мо дар қисми пешинаш бародаро тамошо кардем дар бакал нӯшокӣ рехтак ва хеле ки шумо дидем чӣ хел мақсад бакал дар воздух истодагӣ набуда, дар ҳамун сари бутилка кашол буд. Касе ки тамошо накарда боша подсказка қади бидорем бо тамошо кунем ва мефаҳмем ки ман дар бораи чӣ гап дистам. Ана и бародаро давоми ҳамун фокуса, яъне ки ҳамун фокуси бакал қатъи лезвао ҳардаш связ дорад. Ҳозир шумо мефаҳмед барои чӣ. лезвара мехра ҳамаямура ай даҳанаш ришта қатъи як бора мекаша меброра. ҳамин дар бораи лезва ҳам бисёр бародаро дар комментария нависонда буданд. И бародаро бале фокус ҳамин хелае ки дар назар вақти тамошо мекунӣ хеле аҷоиб метавад. Не ки тарзи тайёркуниша бидонӣ уже аҷоибӣ айбайн меравад. ва бародаро нӯшокие ки и дар аввали анҷом додани дар аввали сар кардани фокуси лезвахирӣ хурда буд ку дар бакал рехт. ҳамун кор случайно набуд. И қатъи связ дорад. Яъне ки фокусник чӣ нишон метаҳад ки лезвора мехра ва баъдан ҳамаша дар ришта кашида меброра. Як кусоки риштара мехраву вақте ки мекаша ҳама лезвои хурдагиш дар нуки ришта бастагӣ меброянд. Одам ҳайрон мешавад. Вублин чӣ хел? Ин хел бародаро. Лезвоое ки дар даҳанаш монд хурд, ӯ лезвоо дар даҳанаш нестанд ва и риштае ки лезвоо меброянд, ӯ лезвоо нестанд. Лезвои хурд куҷо шид? Лезвоое ки хурд бародаро вақте ки нӯшокира хурд гӯё ки запиват кард, яъне ки қирд кард ӯ лезвора бо нӯшокӣ, дар асл бародаро ӯ лезвора дар дуруни нӯшокӣ партофт. Шумо ба диққат нигоҳ кунед, стакана лезвоо метова. Диден лезворо бародаро? Лезвоо дар дуруни стакана. Охай бадагане ӯ лезвои дига дар риштае ки ҷо баромад. Бародаро дар дуруни даҳан айн параи даҳанда лезвоо дар ришта бастагӣ тайёр мондагӣ ин параи даҳанда. И лезвои хурдагиша дар бакал мепартоя, ӯ лезворо мекаша нишон метад. Тамошобин шайтоне. дар ин фокус бародаро чӣ хеле ки тамошо кардем, яъне принсипи фокус ҳамиае ки конверта ба болои карта мегзарона, карта дар дуруни конверт пайдо мешавад. Ана бародаро агар ба диққат тамошо кунем, дар инҷа чандта савол ба миён меояд ки чӣ ба ту конверта ӯ тарафша нишон наметӣ. Якум савол. Дуюм савол ки чӣ ба ту конверта именно ҳамин положени рост ба болои карта мегзаронӣ, то ки ӯ тарафи конверт натова. Ана ки ҷавоби савол бародаро сири фокус аст.
гап дар сари бардора ки хеле ки мо гуфтем ку чӣ ба конверта рост ба болои карта бурду ӯ тарафи конверта ягон вақт нишон намедиҳад. Барои оне ки бардоро пушти конверт шикоф кардагиай рости карта вақти конверта ба болои калодаи карта мебара, ӯ картара дар даруни ҷои шикофи чи конверт мемонам хе меқапаш меёра ин тараф ва оста мебарора нишон медиҳад. Тамошобин аи тараф фикр мекунад ки карта дар даруни конверта. Бале дар даруни конверта. Гузаштани карта ба даруни конверт осон аст барои чӣ ки пушти конверт шикоф аст ҷои карта. Ин ягон ҷои удивительнагиш нест. яъне ки чӣ хеле ки тамошо кардаистем бародаро ин фокуста якам трюкаш ки айтай дасти занак дуд мебурад хайҷо ягон ҷои чиз нест электрони сигарету ҳастай ку муфаҳмогиш нест айтай усталам хел мондаги приспособлен туғри кардаги мебурая и вообще даже диққатам дар ин наметем ва ҳама дар ҷои асосии ин фокус ҳамин ки картора якҷоя мекунам дар дуруни коробка мемона ва коробкара мезана карто нобуд мешавад карто куҷо шид коробка холие ана бародаро дар ин ҷамъ савол пайдо мешавад ва ҷавоби савол сири фокус аст. Якум шумо ба диққат нигоҳ кунед ки ғавсии картое ки дар дасти занакай тамоман дигараи ғавсии картое ки дар дуруни пачкай ӯ тамоман дигар. Боз ман шумода бо картинка мемонам отдельно нишон медиҳам сравнит кунед хитон. Диден? Разин сара. Ана ки як чизи дигар вақте ки коробкаро пичиқ мекунам дар инҷа дида мешавад ки дуруни коробка холӣ аст. Ва ин чӣ маъне дорад? Яъне ки ман чӣ гуфтаним? Бародаро дар дуруни коробка ӯ картое несте ки дар дасти занак буд. Дар дуруни коробка чи агар дар дуруни коробка ҳичи бародаро. Даҳани ҳамун коробка специал ҳамхе двойное бо даҳанаки дора ки ай берунаш мақсад ҳамхе хат кардагиай мисли колодаи карта метавад маҳкамаш мекунад просто ҳамхе варақаи коробка. На шумо аҳамият дем бародаро ки хушрӯ мебинӣ ки дуруни коробка холӣ аст. Чӣ хел коробкае ки пури карта иҷаш хеле метавад. ва савол бо дар инҷа ба миён меяд ки картҳое ки ай дасти занак гирифт куҷо рафт? Бародаро фокус нигоҳ ҳамахе дасташон зур кор мекунад ки ин қавқа чиро нобуд кардан барои ӯ ягон мушкилот намеёрад. Дар инҷа бародаро тамошо кунед ки дасташ дар лави устал чӣ кор мекунад. Бародаро как раз ҳаминҷада дасташ картҳое ки ай дасти занак гирифта буд тай устал мепартояд. Картаро ай дасти занак гирифт, дастша лави устал бурд, картҳо лишни ғалтид, даҳани коробка дар двойной кришка халқ хиёл кард ки дуруни коробка пурай зад пичиқш кард. Бародаро дар канали Шарипов Лайф видеои нав баромадагиай ссилкаш дар подсказка ҳастай. Бародаро ҳамада салом алейкум. Имрӯз гап мезанем дар бораи як одаме ки чӣ хел як шахси қашшоф миллионер шид. Ва мумкин ки историяи ҳамин одам бисёри одамода дард шавад ва мумкин ки ай тарзи ҳаёти ҳамин корое ки ҳамин кардагиай агар ҳамаш ҳам набоша мумкин аст ки шумо ягончи ба хитона фоида бигирем. Бидроен тамошо кунед. ва хай чӣ дар ҳаминҷа видео ба поён мераса. Касе ки салом паём афандӣ расонда буд метавонед далчи тамошо кунед. Мегзарем ба салому паёмҳои шумо. Зуҳайл Шарипов як тоҷик дар Москва моҳиқапӣ меравад. Ба моҳӣ меқапад, баъд моҳӣ мегӯяд ки мара сарти любое желанието иҷро мекунам. Баъд тоҷик сини моҳӣ мегӯяд ки желани ман ҳамин ки дар сентри Москва як сеэтажа боша, як қадам тоқаш катуруш кунам. Исломиддин Табачка. Салом акай Муҳаммад, сози хубӣ. Алейкум салом Шукр Аҳмад. Ин кор дар ҳақиқат шидагиай. Дар Россия як ҳамсоямона магазин роҳӣ мекунанд. Мегӯянд ша бара 5 та нон биёр. Ба бача русиро намедонад. Ба магазин мерава, мега дай 3 хлеб ишо 1-2. Нейтрал Фарид ТВ. Афанди қатия хитои я американс во мехрам миллионеран. Ба американс мега ман метавонам 4 дастаи номии футбола бихарам. Хитои мега ман метавонам ширкати Мерседеса бихарам. Ба афанди мега мебахши наков ма ягонташа намефурӯшам. Азамдин 07. Ассалому алейкум ба ҳама бародаро. Афанди Россия коркунӣ мерава, русиро соз намедонад. Баъд кор меганаш брат бра ай подвал амбура биёр. Мерава подвал торик ай амбура намеёва. Баъд меоя меганаш амбур ку? Мега на подвал глаза нету. Хушан Зайналов. Эсем Шарипов такси мезадай. Баъд як рӯз ай московски тарафи Данғара рафтистай ки дар пости олимтой гаи маънаш мекунам. Ба гаи мега фаҳмиди нарушенита? Ба Эсем Шарипов мега не нафаҳмидам. Ба гаи мега инами хати сафеда ҷиқиди. Баъд Эсем Шарипов механда гаира мега ту навдиди ман хата ай московски ҷиқида пачах карда омадагим. ҳаёту зиндагӣ. Карочи ҳамира бихун акай Муҳаммад. Як бача қатъи арӯсаш рафтеста яке меғалта. Баъд намедона ки чӣ бугад. Дар пеши арӯсаш ки парварид нашава карочи. Баъд мегарда син духтар мега духтари хушрӯ филм та дидӣ?
муҳаммад мухторов афанди радио мехарад, баъд як ҳафта радиош вайрон мешавад. Баъд даруни радиоро мекушояд, як пашаи мурдагиро мебинад, мега эҳе барандаи мурдай ку. ангар тиҷи афанди да поезд қатъи ду американс рафтесай, баъд американсо меган биё издиватсаш мекунем. бас сини тоҷик меган аввал да афанди буд охир да тоҷик шид ку. Получается брат ди афанди тоҷик будай да. Короче баъд сини тоҷик меган корчата буте, баи корчаша метан мераван гӯшти хуга мебуран, мехӯран, ба сини тоҷик механдан, меган корчат ҳаром шид. Мега вай корча барои дастҳалолкунӣ буд. муҳаммадалӣ музаффаров: салому алайкум. алайкум салом. Як афанди будай мактаб мерай. Короче афанди мактаб мера, маълим мега пули китоб 1 сомон мешавад. Саҳар биёр. Ба афанди хизиш ба хизиш мега ман мерам, аётам 5 сомон мегирем, 4 сомонша мехӯрем, 1 сомонша пули китоб метам. Ба хона мерава, миоташ мега 5 сомон буте суми китоб. Ба оташ мега чӣ? 4 сомон гуфти? 3 сомона чикор мекунӣ? 2 сомон ба сайта мега у 1 сомонш метам. Диловар Ахмедов: афанди Москва мера, баъд меоя, мепурсанаш чӣ хе будай? Мега безе карати дига Россия мерам. Зухал Шарифов: салом ба ҳама. Раҷабалӣ Каримов: салом муҳаммад. алайкум салом. Саломи мара ба бачаҳои Кӯйбеш бирасон ака. И подписчики намедонам бародара ё ки хоҳара, намедонам номуш ба арабӣ нависондагия. Яъне ки подписчики постоянно хатогиҳои мара мегира. Салом мерасона ба Широи Ваҳдат. Спорт ТВ: салом алайкум муҳаммад. алайкум салом. Саломи мара ба бачаҳои сеюм канал расон. Исмоил Сатторов: салом алайкум. Созен хубен акаҷон, саломатиё, кору буро зиндагиё хубай акаҷон. Раҳмат барои видео акаҷон. Раҳмат барои видео акаҷон. Идоқатӣ. алайкум салом, раҳмат браҷон, саломат бош. Тигр Тиҷикӣ: чӣ коре мефурад кадам бигир любой кору барномат гарения. Салом бад ба Исем Шарипов. Худованд кору беиқбол накуна, гапи ҳар каса гӯш накун, боши саломат. Якум класс, якум просмотр. Салом ба ҳама. Раҳмат браҷон, боши обод. Абубакр Каримов: салом алайкум барои бачаҳои Озодӣ ва бачаҳои ғариб. Салом асосан ба очаҷонам. Диловар Тураев: салом ака Исем Шарипов. Қабиди якум коммента. Қабидимаш браҷон. Сироҷдин Акобиров: салом ака. Саломи мара ба бачаҳои Фахробод расон. алайкум салом. Просто шеф: салом ака. алайкум салом. Якум просмотр. Саломи мара ба бачаҳои деҳаи Кафтар бирасон. илтимос. Як кабутар хатироӣ кардам рафт. Бародаро ҳамада хайр, дар паноҳи Худо бошин то видеоҳои оянда.